салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафезро аз сомонаи оилати ҷ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншо. чанд рӯз қабл дар сомонаи иҷтимоӣ, хусусан дар сомонаи Инстаграм, бисёре аз журналистони муваффақ ки дар ин сомона обунатиёни зиёди худро доранд, як наворе пахш карданд ки ҳамагонро ба ҳайрат овард. Ин навор бахшида ба яке аз журналистони муваффақи тоҷик ки дар Амрико кор ва фаъолият мекунад, Талабшоҳ Муқимов бахшида шудааст. ما خواستیم که درباره شخصیت، درباره خصلت‌های نیک طلبشاه مقیموف اینجا اظهار نظر کرده باشیم. дар ин навор кулли дӯстон ва ҳамкорони Талабшоҳ аз ҷумла Тахмина Раҷабова, Насиба Рустамзода, Фаррух Собирзода, Сабринаи Назарӣ, Раҷ Аҳмад, Хилофат Шоева, Баҳриддини Сабур ва зодрӯзаш табрик намуданд. дар ин навор дар аввал аз тамоми хислатҳову муваффақиятҳои Талабшоҳ ва нақши ин журналист дар рушди телевизиони Сафина ёдовар гаштанд. ба ҳар яки онҳо каме аз хотироти хуби худ қисса карданд. дар ҳақиқат Талабшоҳ Муқимов яке аз журналистони муваффақи тоҷик аст ки саҳми босазои худро барои рушди журналистика дар Тоҷикистон, аз ҷумла барои рушди телевизиони Сафина саҳми босазои худро гузоштааст. мо Талабшоҳ Муқимовро аз номи кулли кормандони сомонаи оилати ҷ табрику муборакбод гуфта ба ӯ дар корҳои эҷодияш бурдбориҳо хоҳонем. ва дур намеравем, чуноне ки мегӯям, агар ки аз дил ояд ба диле бирасад. зодрӯз муборак бошад, садсола шавед. удачи успеха тебе, дорогой мой друг. خیلی زیاد دوستت می‌داریم و همیشه در انتظارتیم. روزگارت پر از سعادت، پر از نور باشد. تنی تو سالم و روحت شاداب، آنچه شایسته تو است خواهانم. بگذار که سالهای سال با ما باشد، همینطور شوخ و مهربان و برادر. زادروز مبارک باشد، صدساله شوی. تمنا میکنم برای این فرزند بسیار هم عزیز و فرزانه و صادق وطن که همیشه پاینده و سلامت و آسوده باشد. تمنای من برای طلبشاه همین است که زودتر به وطن، به نزد پیوندان، نزدیکان و دوستان برگردد. 100 سال دیگر انا میگونه 30 ساله بماند و همیشه با ما باشد. ташриф Халилов яке аз ҳаҷвинигорони шинохтаи тоҷик аст ки тавонистааст бо ҳазлҳои худ ба дили бисёре аз мардум роҳ пайдо намояд. ин ҳаҷвинигор тавонист бо ду узви пешинаи гурӯҳи овоздори Ғарибшоҳ дар ютуб-канали худ саҳнаи нави ҳаҷвие бо номи Afsalt Business нашр кард ки бозгӯи амалҳои номатлуби баъзе аз ширкатҳои роҳсозӣ аст. ассалому алайкум ака ёрмат. наза ка ёрмат, саломатит хубар, кори хуба натиҷаст. саломат бошед. Ассалому алайкум. шодиҷон дига назди ака соди хуби ака ёрмат, саломатит хубасам тарафтин. дар аввали саҳна ташриф ва мусоҳибааш бо матлабе дар тендер 15 километр роҳро барои афзалкуш кардан ба даст оварданд. назди роҳсозе меоянд ва ӯ сабаби муваффақ шудани худро мегӯяд. ҳарчи боду бод дар бало мало намонед. хуҷа Назарҷон, Назархуҷаҷон, инҷа биё. раҳе ки сохтестам дидин, ҳамин раҳ паҳмиш бояд 20 метр мешид. лекин нашид. бачаш маълумае? рафти машморо нишон медам. ӯ мегӯяд ки сирри муваффақияташ борик кардани роҳ аст. маслиҳат медиҳад ки роҳро аз ду тараф 1.5 сантиметрӣ борик кунанд ва соҳиби ҳама чиз мешаванд. аз миён чанд моҳ мегузарад ва роҳсозе ки маслиҳат дода буд ба хонаи ташриф меояду мебинад ки дороии ӯ аз тахмини кардааш чандин маротиба зиёд шудааст. гӯш ки ёрмат братишка, инами раҳе ки мебинӣ, инами раҳ бояд асфал мешид. баъд неки нашид. ана сирриш дар ҳамияе. дар асл ҳадафҳои ҳаҷвинигор камбудиҳоро ба ҷомеаи ханда ба мардум расонидан аст ва метавон гуфт ки ташриф Халилов ва гурӯҳи корияш аз ӯҳдаи вазифаи худ баромаданд.
аз ҷониби дигар мардуми мо ташнаи чунин ҳаҷвҳои мантиқӣ ҳастанд ва намояндагони ин соҳаро мебояд чунин саҳнаҳоро зиёд кунанд, зеро агар талабот намебуд дар 2 шабона рӯз саҳнаи мазкурро зиёда аз 300 000 нафар тамошо намекард. дар ҳақиқат ҳаҷви тоҷик имрӯз ба ин гуна саҳнаҳое ки мазмуни баланд дорад эҳтиёҷ дорад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомонаи Оила ТЖ пайгирӣ намоед.